Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Довталаб барои камарбанди вазн ним вазнини UFC Магомед Анкалаев эълон карда гуфт ки ба рақиби худ чемпиони вазн ним вазнин Алекс Перейра зарари калон расонидан мехоҳад. Биёед суханҳои Анкалаевро гӯш мекунем. Ма ягон вақт ягон касро чунин сахт задан намехостум, чӣ гуна ки ҳозир Алекс Перейраро задан мехоҳум. Ӯ одами хоксори қалбакӣ аст. Дар вақте ки ман дар кӯҳҳо тамрин карда истодам, дарахт майда карда истодам ва дар кӯлҳои ях шино карда истодам, Перейра рақс карда видео сабт карда истодааст, ба монанди арӯсакони TikTok, навиштааст Анкалаев. Ва дӯстон, фикр мекунам ки ягон кас боварӣ надорад ки ин суханҳоро худи Магомед Анкалаев навиштааст. Ҳама медонад ки ин суханҳоро менеҷери ӯ Али Абдулазиз менависад. Лекин худи Магомед Анкалаев чанд муддат пеш гуфта буд ки ҳама чизе ки Абдулазиз дар твиттери ӯ менависад, Магомед розигиашро медиҳад ва чӣ гунае ки мебинем пеш бурдани муҳорибаро онҳо оғоз карданд. Ногуфта намонад ки муҳорибаи унвонӣ байни Магомед Анкалаев ва Алекс Перейра рӯзи 9 март дар турнири UFC 313 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Тобови ҷангори вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев оиди баромадани Ислам Махачев ба вазни миёна фикрашро баён кард. Агар ки ӯ хоҳад бигзор ки барояд, Дюплеси ё дигар кас, Ислам бо касе ки хоҳад ҷангида метавонад. Ин танҳо саволи имкониятҳои ӯст. Ман низ бо касе ки хоҳум меҷангум. Агар ки ба Ислам шанс диҳам, пас бигзор ки ӯ мубориза барад. Агар надиҳам, пас ман чӣ гуфта метавонам? Ман фикр намекунам ки ӯро ба ду вазн ба боло баромадан иҷозат медиҳанд. Беҳтараш бигзор ки ӯ дар вазни 77 килограмм ҷангад. Ин фикри шахсии ман аст. Ана дар вазни 84 килограмм бошад ҳозирашда шоҳ маём, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, чӣ гуна ки аллакай ҳамаамон медонем Дюплеси Шон Стрикландро шикаст дода камарбанди худро ҳимоя кард ва акнун бо эҳтимоли калон муҳорибаи навбатии ӯ зидди Ҳамзат Чимаев мешавад. худи чемпион бошад оиди Чимаев чунин суханҳо гуфт. мо бо ӯ вомехӯрем. Умедвор мешавам ки моҳи июн дар ҳафтаи муҳорибаҳои байналмилалӣ муҳориба гузаронида метавонем. суханҳое ки ӯ дар твиттер менависад, агар ки маъно дошта бошанд, пас ин чизро менеҷери ӯ навиштааст. Агар ки дар суханҳои ӯ калимаҳои ногаҳонии англисӣ бошад, пас худи Чимаев навиштааст. ӯ муҳорибаи маро зидди Шон Стрикланд дилгиркунанда номид. хуб, ин хел бошад, ман умедвор мешавам ки ӯ то муҳориба баромада метавонад. аз хунукиҳо худро нигоҳ дор бародар, гуфтааст чемпион. ва дӯстон, бояд гуфт ки барои Дюплеси ин нуҳум ғалабаи пайдарҳам ва дуюм ҳимояи камарбанд шуд. акнун аз рӯи ғалабаҳои пайдарҳам Дюплеси ҷойи сеюмро ишғол кардааст ва дар як қатор бо Мавсар Евлоев аст ки ҳар дуи онҳо 9 ғалабаи пайдарҳам доранд. ҷойи дуюмро бошад Мераб Дувалишвили ишғол кардааст ки 12 ғалабаи пайдарҳам дорад. ана дар ҷойи аввал бошад Махачев аст ки 15 ғалабаи пайдарҳам дорад. ва дӯстон, ин аз ҳама ғалабаҳои пайдарҳами зиёд айни замон дар UFC аст. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.